ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем барои фурӯшӣ пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан, агар шумо бошад ҳамин хел шумо дам, агар ҳамин хел чизо марамат сурат маълумота дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навораста хона рӯй кардан аз территорияи шаҳри Исо дута хона, аз шаҳри Кӯлоб рӯй кардан, аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Ёвон, шаҳраки Ваҳдат, ноҳияи Рӯдаки, шаҳри Бухтар ва аз дигар территория ки мо ҳам хел хонаҳо қабул кардем. ҳам замин аст, ҳам квартира, ҳам хона ки аз ҷое ки мо ба шумо нобар кардем ва аз дигар тарафҳо астаем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари наздиги аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯзи 113 дирам навор асар мекунем. марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем. Компания яка бегзо дорад ки мошинои камфорди, мошинои люкс дорам. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи Садовод ва дигар ҷо омада худашон мегиранд ки шумо ҷотона маслиҳат мекунед, гап мезанед, худашон омада мегиранд, хоҳен ба пешона мерин. хоб дута рақам дорад ки ҳад рақамошон кор мекунанд. шуморо дӯстони азиз бо нархи шартнома, яъне ки маслиҳат карди нарх мекунанд ва комфортна бурда мебаранд. чанд мошинои люкс доранд ки мошиноро худтон интихоб мекунед. дурнаи мошин люксай, вайфай, пайфай, ҳамаш кондитсионер қоидавӣ. хоб таҷрибаи кори 10 сола, компанияи боварӣ, компания яка бегзод метавонед ки шумо аз номи канали Рахштеҷӣ муроҷиат кунед, бо ягон скидка мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд, бадон яъне ки чанд намуд версия мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд. метавонед ҳозир нами тамос гирен, читона рӯзтона аниқ кунед, шуморо бурда оварда мерасонад. марамат ба шумо тавсия метиҳем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, срочнай қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Тула, повороти Шамбарида. аз раи калон мегӯяд, аз раи сентраш 2 километр мегӯяд, то хонара роҳ астае. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ астае ки 3 дар хонаш римон дорад, як ташне об свет астае, кухниш дуруда калидор дорад. дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, боз як чӯҳи 10 тонагаи обам дорад. хонаи навсохта, пешхона бо навесам дорад, гирдванаш қариб ки бисёрш маҳкам астае. хоб дар дуруни хона ҳастае термиз, холодильник, телевизор, стиральни машинаи автомат. дӯстони азиз, хоб ранги хонаи дуруни шаҳр бурӣ кардаги мисли ки ҳамаи условиёш ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня ҳамаш дорад, баня ҳамаш дар дуруш аст. дӯстони азиз, қоидавӣ кардаги аст, бо якчанд намуд дарахт ҳам дорад. дӯстони азиз, ва ҳамин маҳсулоте ки ман нобар кардам, холодильник, телевизор, ҳамин хел чош ҳамаш қатъиш яъне ҳисоб мехӯрад. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ ки бо муомила ва савдо дорад. аз роҳи калон мегӯяд 2 километр. дӯстони азиз, хона полни худ мақсад ки ранги шаҳр бурӣ кардаги аст, дуруни шаҳр бурӣ, стиральни машина ҳама чи қоидавӣ дорад. калидор пайдо аст, 3 дар хонаш тайёр, дигараш беримон. хоб 10 тонага обам дорад. дӯстони азиз, чӯҳи об дошта. дӯстони ошхона бо отдельная мегӯяд соҳибаш, бо дастсрочно мегӯяд, нархша арзон мекунем. маромат нами рақамҳои Россия промои кор мегӯяд, дар рақамҳошон WhatsApp-ам дорад, метавонед дигар маълумотша аз ами рақамҳо гирем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, срочнай қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар Куамон, ноҳияи Сарчашма. агар мо хато фаҳмида бошем, ягонша бо маълумоти пурраша бо айсоибаш мехоҳед. хона вариантҳои алишам дорад аз Душанбе. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст ки обсвета, дута баня дорад. якта хонаи зимистона бо отдельна ва та тоистонам дорад ки барои мақсад ки зимни летни ҳамин хел хонаҳо кардагӣ астае. хоб шаҳри Кӯлоб, Куамон, ноҳияи Сарчашма. хоб агар ягон духонага бошад аз шаҳри Душанбе алишӣ мекунем. агар ки сумакӣ бошад нархи хона 250 000 сомонӣ аст, бо муомила ва савдо ҳам дорад. якумаш рақамҳои Мегафон дастии 33, дуюмаш рақамҳои Вавилон дастии ахираш 39 ҳардаш кор мекунад. дӯстони азиз, метавонед маълумотҳои пурраша гирен. ҷои хуб да мегӯяд, ҷои ободия мегӯяд, срочна бо савдо мешавад. агар ягон духонага бошад, дӯстони азиз, яъне ки вариантҳои худтона пешниҳод обшин, аз Душанбе вариантҳои алишӣ дорад. ҳад рақамшон кор мекунад. хонаҳо бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, хонаҳои навсох, маромат дигар маълумотошо аз худашон гирен срочна. ва дӯстон, шумо дам агар хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромат рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкотона фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм эълони навбатӣ.
дӯстони азиз, ба мо якта иҷора квартира лозим аст ки барои оилавӣ, барои акка даркор аст ки квартира бошад. Агар аз территорияи Душанбе, территорияи Саховат, территорияи 64 микрорайон, 65, 46 ёки Гипразен бошад, акка муддати дароз мегирад квартира бо оилааш. Яъне ки инҷа ягон устудент дигар не, барои оилавӣ, фақат барои оилавӣ муддати дароз, яъне ки чанд сола мегиранд. Агар шумо дар ягон шуносонам хали квартира дошта бошад, иҷора тиҳад ёки шумо дошта бошад, агар якон рафиқтон аз шумо хоҳиш мекунад ба ҳамин рақамо якта тамос гиред ёки дар WhatsApp шумо нависед. Ҳамин ака ба муддати дароз аз территорияи Саховат, 64, 65, 46 микрорайон ёки Гипразен, яъне ки иҷора квартира мегиранд бо муддати дароз катӣ. нарша хай бо телефон маҳскат мекунед, прамои рақамои Россия ва WhatsApp ҳам дорад. Агар шумо аз Тоҷикистон бошед, дар WhatsApp шумо нависед, ҳамин ака бо шумо маҳскат мекунад, квартираи шуморо бо муддати дароз, яъне иҷора мегиранд. Аз шумо хоҳиш кадоми шиностон бошад ёки ягон кас дошта бошад, дар ҳамин рақамо як бор тамос гиред. ҳамин ака бо оилаашон як иҷора квартира бо муддати дароз лозим аст. марҳамат, аз ҳамин рақамо метавонем бо ягон маълумот агар дошта бошед, ҳамин рақамода тамос гиред. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ки сирошинаи бо нархи арзон. хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Алмосӣ, қишлоқи Чашмаи Саидон. ҷои беҳтарин шаҳри Ҳисор, дараи Алмосӣ, қишлоқи Чашмаи Саидон. 12 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки об ва свет аст. мактаб наздик, магазин наздик, бунгоҳи тиббӣ наздик ва дар хонада дӯстони азиз ошхона ҳамхет чӯам дорад. ҷои оғил, каҳдонам ва дарахтҳои мевадиҳанда мисли боғ, себ, гелос ва дигар намуд дарахтҳои мевадиҳанда дорад. хона ремонтш хай замонавӣ нест, барои зиндагӣ мешавад. дӯстони азиз, ҷош ҷои хубе бо ҳавои тоза, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳоҷатхона адделна ва дарахтҳои мевадиҳанда ранги боғборӣ боз 3 дар дигар хона дорад. дастрос намегад фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ ки бо муомила ва савдо дорад. нархи арзонай. якумашо рақамои дастии Вавилон ахираш 22, дуюмашо рақамои Россия, прамои WhatsApp ҳам дорад. ҳар рақамошон кор мекунад. 210 000 сомонӣ аст бо муомилаи савдои хубам дорад. ҷои беҳтарӣ бо хомаи шароитҳои зиндагӣ. марҳамат, метавонед занг занед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки сирошинаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Тубек, пеши мошинбозор. пеши мошинбозори Душанбе, ҷои хубхона бо ғишти пухта. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст. дӯстони азиз ки 4 дар хона, дута дигар хонаи временкам дорад ки барои зиндагӣ мешавад. ваиш и параи хонаош, яъне хонаҳои бо ғишти пухта катӣ. 4 дар хона, 2 временка. дӯстони азиз, обсведа аст. хоб нархаш мегад 250 000 сомон аст мегад бо муомила ва савдо ҳам дорад. прамои рақамои Россия аст ки имо WhatsApp дар рақамо пайвастам доранд. ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад ба Душанбе наздик, деҳаи Тубек, пеши мошинбозор да. ина ай спутник суратош ва суратҳои ай пешаш кадом метавонад агар маҳқуқ карда бошад бо 250 000 сомон бо муомила ва савдо ҳам дорад. ҳоҷатхона, ошхона, баня ҳам аст. бештар маълумота гирен аз суми гуфтагишон бо савдо ҳам мешавад. марҳамат, дар WhatsApp дар имошон нависед ёки занг занед. баъд дӯстон гуфтанам ки шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат рӯи мо реклама мекунем. агар аз ягон ҷо ба шумо хона, замин агар лозим бошад, дар комментар нависед, мо дар видеои оянда ба шумо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, Орионтор, стадиони марказӣ да. ду хонага квартира аст ки дар 7 мошина қарор дорад. 61 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. дӯстони азиз, квартира мега ки нав мега, ламинатошам мега, задесиам мега уже омода мешавад. дӯстони азиз, барои зиндагӣ, яъне квартира омода ва тайёр аст ремонти нав. хоб нархи квартира мега 255 000 сомонӣ аст мега, боз муомила савдо мега дар назди хонада. 255 дар назди хона. рақамошон аст Вавилон, WhatsApp, кадоми шумо ки мехарем бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. шаҳри Ваҳдат бисёр дар комментар хоҳиш кардан ки квартираҳои нав монед. ина ба шумо квартираҳои домои нав катӣ. хоб дӯстони азиз, лайкҳоро мегзорем, фаромӯш намекунед ба хотири меҳнатҳои мо. агар ки шумо дам агар ягон реклама бошад, марҳамат рӯй кунед. дар рақамҳои боло буда ки 20 имо баҳса дорад. агар дӯстони азиз шумо мақсад ки аз ягон ҷо хона, замин, квартира ки мехарен, танҳо дар комментар нависен, мо аз ҳамун хонда, аз ҳамун ҷои гуфтаги шумо аз фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. лайка фақат фаромӯш накунед навори моро дар WhatsApp, имо ва дигар сайтҳое дорен, силкаша подлисаш кунем.
мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар қишлоқи Чойлама гуфтагӣ аст соҳибшон. 5 сотиқ замин масъул дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки якчанд дарахтон обсвет нархаш 120,000 сомонӣ аст. Дигар маълумотша гуфтагӣ нест. Бо тариқи телефон худтон маълумотша мегирен. Парамои рақамои мегафони соҳибшона хона дар ноҳияи Ёвон қишлоқи Ҷойлама. Бештар маълумот аз худашон. Дӯстони азиз, фақат кори мо реклама кардан аст. Бозам агар такрорша барои ки мода муҳим аст, агар ки шумо замин, хона, ягон аппарат, ягон гов барои рӯзгори зиндагӣ чизе ки метавонед барои фурӯхтан дошта бошед, марҳамат дар рақамҳои болобуда роё кунед, мо реклама мекунем. Бозам мегӯям ки аз киҷое ки ба шумо замин, хона, квартира, мошин ки лозимай нависен, мо албатта ки дар видеои оянда пешкаш мекунем. Ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочнай бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт, ноҳияи Фидавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Гравзавода. Дӯстони азиз, пеши бозорча Садиқ бозор дар наздикииш. Ду хонага квартира аст ки дар дуюм мошина қарор дорад ки 49 квадрати метр ки квартира хай ремонтуш амхе зур люкс не ки барои зиндагӣ мешавад. Мақсад ки ремонти средняе. Мумкин доми навай средняе. Дӯстони азиз, срочнай нархаш 175,000 сомонӣ аст. Акер дом намедонам чанд ошона аст, иша нагуфтам, фақат ду хонага, дуюм мошина 49 квадрат мегад, пеши Корвон, кӯчаи Гравзавода. Ай пеши бозорча Садиқ мегад наздик ай. Хуб аст, рақамои соҳибшон рақамои мегафон аст. Агар ҳам квартира бо диққат тамошо кунед, агар ки маҳқултон шуд, бо занг занед, маълумотои пурра ва аниқша аз худашон гирем. Барои мо фақат я лайк гузорен, дигар ягон кор накунед. Я лайк гузорен ва ягон фикртон дар комментария албатта нависед. мегзарем ба наҳам замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб болои боғи ботаникӣ дар мега соҳибшон деҳаи Тиллоӣ, шаҳри Кӯлоб. 6 сотиқ замини ҳамвор дорад. Дӯстони азиз, ки гирдаш мегад ҳама хонаҳо одамо зиндагӣ доранд. Нархаш мегад 26,000 сомонӣ аст. Нашод обша ва ягон чиз гуфта гирд одамо зиндагӣ мекунанд. 6 сотиқ хоб шаҳри Кӯлоб боғи ботаникӣ да болои боғи ботаникӣ деҳаи Тиллоӣ. Хоб рақамои поёмода 42 нархи замин 26 та. Кадоми шумода ки маҳқул ки бошад метавонед аз ами рақамои поёмода занг зада бештар маълумотша гирен, марҳамат тамос гирен. мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки срочнай қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар Тецна мегад, пеши телестудия ва дом чизи мақсад ки ҷои худоки 07 доми 10 ошона аст. Хоб духонага квартира аст дӯстон ки дар 7 ошона қарор дорад. 37 квадрати метр боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. Доми 10 ошона дар 7 ошона 37 квадрат. Квартира ремонтшам хуб аст, барои зиндагӣ мешавад. Нархаш мегад 260,000 сомонӣ аст мега соҳибшон бо муомила савдош дар назди хона. 260 рақамош аст мегафон. Кадоми шумо ки мехарен бештар маълумотша гирин. Аз куҷое ба шумо квартира лозимай, хона лозимай, замин лозимай, мошин лозимай, дар комментария пурра кардан нависед. Агар ки мо ёфтем ба шумо пешкаш наёфтем, мо дар видеои оянда албатта кӯшиш мекунем ки ба шумо пешкаш кунем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочнай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хоб тарафи Зарафшон. Дӯстони азиз, яъне ки доми Бек Сабур аст. Шаҳри Душанбе, Зарафшон, доми Бек Сабур, ремонтои замонави срочна нархи арзон. ду хонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад. 40 квадрати метр боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис. Дӯстони азиз, хоб роҳи тарафаш мегад, тарафи роҳи калона нигоҳ мекунад. Дӯстони азиз, ҳамаи шароитош мега ҳаст. об свет мега дорад, канализатсия дорад. Дӯстони азиз, болои магазини мастерской да. хоб сари роҳ да мега. Дӯстони азиз, мақсад ки пеши таксиёи Регар. хоб маълумотои пурраша бо худтон мегиред. нархи квартира 260,000 сомонӣ аст. бо ягон сум хай мумкин муомила кунанд. 260 бо рақамошон аст мегафон. кадоми шумо да маъқул аст, бо занг зари маълумотои пурраша гирен. хоб дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.